шаҳри Душанбе рӯзи чаҳорumi мусобиқаи қаҳрамонии Осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ. рӯзи чаҳорум аст ки сокинон ҳамчунин ронандагон ба мушкили роҳбандӣ мувоҷеҳанд. сокинон бештари вақт роҳҳои тӯлониро пиёда тай мекунанд. ронандагон дар гӯшаҳои мухталифи шаҳр банд мемонанд ва дар аксари роҳҳои пойтахт тамбашавӣ ба мушоҳида мерасад. аз куҷо та куҷоро пиёда омадем? мо худи якум советский авҷа то инҷа чизе ғадат карда омадем пайси қалиҳа аки раҳоя гӯя ки ҳама маҳкама ҳаё чикор мекунӣ дига. сокинон аз баргузории сабқати байналмилалии дучархаронӣ дар Душанбе истиқбол мекунанд, вале бар инанд ки 4 рӯзи ахир ба мушкили роҳбандӣ ва тамбашавӣ дар роҳҳо рӯбарӯ шуданд. ҳарчанд маҳдудшавии ҳаракат дар роҳҳои пойтахт дар рӯзҳои баргузории сабқати дучархаронии Осиё аз қабл эълон шудааст, аммо низоми ҳаракати нақлиёт ва сокинонро барои соатҳо ба ҳам мезанад. камтар мушкил аст. шумо масалан онҷо рафтанем ден дер кардем? камтарам хеле ши ду ҳозир раҳо ки шудан ҳама раҳа. нагуфтам барои чӣ хел шуда сафар? намедонам ки фақат пробка дар гузаштем мо. то ҳаминҷо омадан чанд бор истодем барои пробка? як 3-4 бор истодам. дар гузашта низ рӯзҳои баргузории баъзе нишастҳои байналмилалӣ ва таҷлили иду маросимҳо низ қитъаҳое аз роҳҳои пойтахт барои чанд муддат баста мешуд. мақомот ин роҳбандиро муваққатӣ номида иддао мекарданд ки аз қабл огоҳ кардани сокинон мушкил пеш намеорад. дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё оид ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ ки 25 март дар Душанбе шурӯъ шуд, беш аз 400 варзишгар аз 27 кишвари қора иштирок дорад. ин мусобиқот то 30 март идома хоҳад кард. ин мусобиқаро Конфедератсияи велосипедронии Осиё таҳти сарпарастии Иттиҳодияи байналмилалии велосипедронӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон ташкил кардааст. зимнан Иттиҳодияи байналмилалии дучархаронӣ дар соли 2015 чунин сабқатро дар Крим ташкил кард ва сабаби ҷанҷоли байналмилалӣ шуд, чун онро ҳамчун эътирофи ба Русия тааллуқ доштани Крим шарҳ доданд.